Ассалому алайкум подписчикони муҳтарам, ассалому алайкум бародарҷонои азиз, ҳама каса умедворам то инҷаи хубем. Бародарҷонои азиз, дар бораи старти бозии рақами 1 дӯстони азиз маълумот шаметам бо бори дигар. бародарҷоно, ҳамин видеоро диди шерина ята лайк бобогира бизан. бародари азиз гӯш кунед ки ҳамин видео ки ҳастам бародари азиз 200 лайк бигира. бародарҷоно 5000 рубл барои подписчикон. бародарҷоно бест плана бозии бепл мегзаронам. шербачаи азиз, дар бозии рақами 1 мо ҳама конвертҳо евро мерем ба Европа. бародарҷонои азиз, номи бозӣ мерем ба Европа. шерои нар бародарҷон, нархи билеташ 500 рублай, общий билет 999 дона билета, 116 та приз. шербачаи азиз, ҳозир видеоро диди ина дар поён Сбербанк WhatsApp мондагия шери нар 10-19 ахираш мегирид, дар карта перевод мекунид, чек дар WhatsApp дар равон мекунид. бародарҷон, намехиди ҳозир билета қабул кан мегири. айма бародари азиз, общий 999 дона билет, 116 та конвертҳои при общий шоҳҷоиза 1000 евро мешава. бародарҷонои азиз, як та конверти 500 еврога, 5 та конверти 100 еврога, 30 дона конверти 50 еврога ва 80 дона дига конверти 30 еврога. шербачаи азиз, сари 10 дона билет, 1 дона билет падарка бародарҷоно мешава. шербачаи азиз, ҳозир дидина видеоро бародари азиз, ина билета харидорӣ кам биги. бародарҷон, билет ки хариб ки қариб ба наздик омеса ки тамом шава. бародарҷон, ҳамин ахири ҳафта финалша бозиша. бародарҷонои азиз, умедворам ки бародарҷоно лайкҳоро мезанин, медонам мезанин, охами лайкҳоро бара ҳамин лайкшия шернари як комментария я лайк биза. бародари азиз, тамом видеоро ина дидести биги поделися ки ба 4 дӯстот. бародарҷон, соҳиби конвертҳо 20 сум ша. бародари азиз, бозӣ 20 сум мегзарад. дар ҳамин бозӣ бародар я 3 бор бозӣ 20 сум мегзаронам. бародарҷоно, ба шарте ки 200 дона лайки бигира шероина ҳар як эфир, ҳар як видео. ҳаматон да ҳазор раҳмат. бародарҷонои азиз, дар паноҳи Аллоҳ бошед. хай